имрӯз ман ба шумо якчанд роликҳоеро нишон хоҳам дод, ки баъд аз тамошо кардан шахшуда мемонед. Ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва боз як видеоролики даҳшатноки дигар баҳри шумо. Марҳамат, тамошо кунед. як ҷавон дар зимистон дар ҷангал мегашт ва ногаҳон як чизи ғайриоддиро дида бо телефони худаш ба навор мегирад. аммо якчанд лаҳза пас ин чиз ба автори ҳамин ролик ҳамла мекунад. якчанд ҷавонон дар лаби соҳил мегаштанд ва офатҳои табииро ба навор мегирифтанд. ва ногаҳон дар байни туман як чизи ғайриоддиро дида онро ба навор мегиранд. давомашро тамошо кунед ва дар ҷой тар мекунед. ин чиз хело ҳам калон ва даҳшатнок аст. шумо фикр кунед дӯстон, ки агар ин ҳақиқат дошта бошад, пас мо танҳо нестем. ду духтар дар байни шаҳр сайру гашт мекарданд ва чизеро ки медиданд онро ба навор мегирифтанд. ва бинед, ки аз тиреза ба онҳо чизе нигоҳ дорад. бо диққат тамошо кунед. Rosa muñeca, ya se ve bien. дар ин видео бошад дӯстон, як ҷавон мехост, ки як қиссаеро нақл кунад ва ҳангоми нақл кардан худашро ба навор гирад. аммо бинед дӯстон, ки дар вақти наворгирӣ аз пушти ӯ чӣ мебарояд. чӣ хеле ки мо дида истодем, нохунҳои ин хело ҳам дароз аст ва гарданаш пашмин. ва баъд аз ин ҷавон нопадид шуд ва то ҳол аз ӯ на хат аст ва на хабар. ва дӯстон, агар дар бораи ин ролик дар YouTube ягон видео барояд, ман ҳатман дар канали худам ба шумо нишон медиҳам. баъд аз борони хело ҳам зиёд, дарё як чизи хело ҳам аҷоибро баровард ва ин чиз ба русалка хело ҳам монандӣ дошт. моҳигирҳо ҳамин қадар фикр мекарданд, лек намедонистанд, ки ин чӣ аст. таннаи ӯ ба мисли дигар моҳиҳо набуд. ӯ аз худаш равшание медод. ва моҳигирҳо дар охир ба хулосае омаданд, ки ӯро бихӯранд. ва онҳо мегӯянд, ки мо ягон бор ин гуна гӯшти болаззат нахӯрда будем. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. бохӣ дар паноҳи Аллоҳ.